документальни 100% кору фаъолият мекунанд. Паспорти российскиram надошта бошанд, ба хотире ки агар мо шумо аз хизмат саркашӣ кунем, ягон миллати дигар омада дар ватани мо хизмат намекунад. Аллакай аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед. Ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам ки дар канали ма конкурси нав сар шидагиай. Бо дастгирии шумо қариб 4500 билета фурӯхтем аллакай ва боварӣ дорам ки бо айида зуртар дастгирӣ мекунед. имрӯз мошинои конкурса як сиёмкаи нав кардем. марҳамат видеоро тамошо кунед, баъд билет харидана фаромӯш накунед. ма боварӣ дорам ки дастгирӣ мекунед. Ассалому алайкум ба ҳама бародарони азизу меҳрубон. дар ҳамин видео якта лайк мон ва то охирша тамошо кунед. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурси нав сар шидагиай. нархи билеташ 200 рублай. номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович мебурояд. сумта мепартоӣ ва чекта дар ҳамин ватсап равон мекунӣ. просто состав ва призора гӯш кунед, кайф кунед. ҳамагӣ 74 дона приз мондагием дар ин конкурс. хоб, якмин мошини мо Kia K5 солиш 2022. ин мошин навай, ягон қабишор гаштагӣ нестай. ҳоли як моҳ нашидай ки дар Тоҷикистон гаштестай. ва инаи дигар мошини мо BMW F10 солиш 2014, мотор 2. хитон медонен, касое ки любители BMW ан медонанд ки F10 чӣ хели мошинай, просто меҷиқи дрифт мекунӣ, кайф мекунӣ, мегарди. ва яктаи дига мошини камрасход ва мошини девона Camry 3 солиш 2014 Америка. хоб, як чизи муҳими дигаро ба ҳамаи шумо бугум. ин ҳами одамое ки аз ҳами конкурси мо 10 нафараш аз ҳамада билети бисёр мехаранд, 10 призи дига дар палнители мондагием. яъне 6та путёвкаи Дубай ва инаи телефоное ки дидесен Samsung S10. барои 10 нафаре ки билети бисёр мехаранд, мо 10та дига призи дар палнители мондагием. ҳаракат кунед, ман аз шумо боварӣ дорам. ҳаматонда муваффақият. як қонуни нав дар Федератсияи Русия аниқ ва тасдиқ шид аллакай. чӣ хеле ки хитон медонен, аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷониби Федератсияи Русия ба ҳарду ҷониб як пешниҳод шидагӣ буд. оиди шаҳрвандони ҳарду кишвар ки дар оянда пенсия бигиранд. яъне ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нафарҳое ки шаҳрвандии Русия доранд, мисол кору фаъолият мекунанд, пенсия мегиранд. ва дар Федератсияи Русия шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистоне ки кору фаъолият кардагиянд ва баъд шаҳрванди Русия шидагиян ё ки шаҳрвандии Русиярам шидагӣ нестанд, документально кор кардагиян, барои ӯҳо пенсиони фонд нафақапулӣ ҷудо мекунад. ин тӯли чанд сол буд ки пешниҳод мешид ва аниқ набуд ки кай ҳамин қонун ба имзо мерасад. ва ба дили пур гуфта метавонем ки ин қонун аллакай ба имзо расидагиай. ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунад, документальни 100%, яъне ки чиро дар назар дорем? регистратсия доштан, патент доштан ва бо ҳамун ширкате ки шумо кору фаъолият мекунен трудовой договор доштан. ана ҳамин ҳуҷҷатҳои шумо ки 100% бошад, дар оянда пенсиони фонди Федератсияи Русия барои шумо нафақа ҷидо мекунад. дар инҷа як саволи дигар ба миён меояд, ҳаминҷаша хушрӯтар аҳамият битиен гӯш кунен. оё дар инҷа тоқа шаҳрвандони Федератсияи Русия шидагиё нафақа мегиранд ё ки бе паспорти российскиам нафақа гирифта мешавад? касое ки мо як бори дигар мегем, документальни 100% кору фаъолият мекунанд, паспорти российскиram надошта бошанд, дар ҳамин ҳолат вақте ки ҳуҷҷатҳои шумо 100% трудовой договор дорен, дар оянда шумо метавонед ки аз Федератсияи Русия пенсия бигиред. тамошобинони азизу гироми қадр, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. боварӣ дорам ки як хушхабар барои мардуми тоҷик дар Федератсияи Русия буд. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо, бо диққат гӯш кунед. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. раҷаб нависондай: ассалому алайкум акаҷон, мегум ҳамин бачаҳо чӣ ба аз хизмат дар Тоҷикистон мегирехта бошанд. о чӣ кор кунем ҳамира?
бародарои азиз, хай ман намедонам ин чиз ҳар кас ҳаёти шахсии худша, ҳар кас фикри ақидаи худша дора, лекин ман як сухан мегӯям, фаромӯш накунед. Мо шумо ҷавонон бояд ки доим дар фикри пешрафти ҳамин ватана, ҳамин миллат бошем, чунки ояндаи ватан аз мо шумо ҷавонон вобастагӣ ҳастай. Бояд баҳри пешрафти ин ватан бояд ҳар яки мо саҳми худмона бигзорем ва бояд мо дар ҳамин ватани азизи худмон мақсад хизмат бикунем. ба чӣ хотир? Ба хотире ки агар мо шумо аз хизмат саркашӣ кунем, ягон миллати дигар омада дар ватани мо хизмат намекунад. Мо шумо бояд ватани худмона ҳифз кунем. умед нависонда. Ассалому алайкум, акама Тоҷикистон ба Россия омадам. Мигратсиони картам работая, регистратсия накардам, патентам накардам. Қариб 7 моҳ мешава. Вақти рафтам ба Тоҷикистон ягон гап мешава, пешакӣ раҳмат. Агар дар таможни контрол вақти ба Тоҷикистон омадан ҳамин ҳуҷҷатҳоро айта напарсанд, ягон проблема намешава. Вале баъзе ҳолатҳои ҳастае ки дар таможни гузаштан аз шумо патент, регистратсия, мигратсиони картатона мегиранд. Дар ин ҳолат ки надошта бошен, баъд запрет на выезд мешен. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон як саволи мара ҷавоб медодем. Ҳамин студентский билет яксола мекунанд. Ҳамин чиз дар одамои бедокумент ба кор меравад дар Федератсияи Россия ва тамоми шаҳрҳои Россия ва ҳеҷ каси чӣ гуфта наметавонад. Илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб диҳед. Илтимос, пешакӣ раҳмат. Бародарои азиз, баъзе ҳолатҳое ҳастае ки студентский билет мекунед ва шумо удалёни дарс мехонед, яъне ки онлайн дарсотона мехонед. Вале баъзе ҳолатҳое ҳастае ки студентский билет просто метиҳанд шуморо, вале дар ягон ҷо ба қайд нестен, донишҷӯ нестен. Дар ин ҳолат ин фалшивӣ ба ҳисоб меравад ва ҳамун касе ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро фалшивӣ тайёр мекунад метиҳад, нисбати ана ҳамун нафара метавонанд парвандаи ҷиноӣ оғоз кунанд ва нисбати шуморанд. Фаромӯш накунед, дар Федератсияи Русия дар Уголовный кодекс омадагӣ ҳастае ки ана ҳамун печати давлата дар ҳар куҷое ки ғайриқонунӣ зада мешавад, нисбати ӯ шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ оғоз мешавад. Мисол мегирем, агар дар студентский билет печат зада мешавад, дар права гирифтан печат зада мешавад. Умуман ҳама документатсияҳое ки печат зада мешавад, яъне печат намунаи Федератсияи Русия мебошад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ака касе ки чашмош хира боша хизмат мебаранаш? Не, нафарҳое ки зренияи паст доранд аз даъваткунӣ ба хизмат озод ҳастанд. Вале дар инҷа боз ҳатто синни солам ва ҳатто вазни одама ба назар мегиранд. Мисол мегирем, агар шаҳрванде ки аз 48 кило поён боша ба хизмат намебаранша. Як каси дигар нависондаи акаи Сорбон: ма 27 даромадам, мара хизмат мебаранд ё ин ки не? Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 37 ӯҳдадориҳои ҳарбӣ овардагӣ ҳастае ки синни соли даъватшавӣ аз 18 то 27 муқаррар шудагиаст ва дар ҳолате ки шаҳрванд 27 сола мешава, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавад. Луқмон нависондай: ака ҳамин менависам, ҷавоб наметӣ. Обши чанда билетай намегӯй дар эфирот. Дар конкурси мо чӣ маълумотҳои пирра мехоҳед дастрас бикунед, дар WhatsApp бинависонед, шумо салом бинависед, автоматически ҳамаш мерава ба шумо. Як каси дигар нависондаи: ака пешакӣ раҳмат, соли таваллудум 1997, феврал ҳамин баҳорида хизмат мебаранд ё ин ки не? 1997 моҳи феврал агар ки 27 сола бошад, аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавад аллакай. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, дар бораи мошин дар овардан ба Тоҷикистон гап мезадӣ, бисёр хуб мешид. Чӣ хеле ки худтон медонед, оиди мошин ворид кардан ба Тоҷикистон тағйироту иловаҳо ворид шид ва аз инҷа пас мошинҳои аз соли 2013 боло вориди Тоҷикистон мешаванд. Худтон медонед ки дар ин бора тамоми информатсияҳо нашр шуда буд ва ман шахсан худам видео карда будам. Агар ки бисёрид огоҳ набошед оиди растамошка кардан, бинависед, ҳатман видео мекунем. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.